салом алайкум дӯстони азиз, шоми ҳамат ба хайру шодӣ бошад. айни ҳол мо дар дараи Варзоб дар Сайёҳон ҳузур дорем. имшом дар Сайёҳон меҳмонҳо аз худи Ӯзбекистон ҳузур доранд. як ҷоя дидан мекунем меҳмонҳоро. рафтем ина мебуда, ина малахат мегуфт. ина дар Сайёҳон бо чиза шид ман банавор мегирам барои шумо. хайр, шом ба хайр, меҳмонони азиз, хонумон, фаҷонобон, хуш омадед. мо аз дидори ҳамаи шумо беният хушнуд ҳастем. гарчанде ки дар душанбе дараҷаи гармии ҳаво ба дараҷаи рекордӣ мерасад, инҷо воқеан як фазои роҳат аст, салқин аст ва ман пешниҳод мекардам ки шумо роҳат бошед, истироҳат мекунед ва худ ҷамиён азо мо расман оғоз мекунем. пеш аз ҳама мехостам ки ба сами шумо бирасонам ки ташкилкунандаи ҳамин шоу консерти бошукӯҳ мо интизори این نفر از گوشوی ما انتظار است که صدا در آن نفر رو بشنود. حتی دستوری ما انتظار است که برقصد. خانمان фаҷонобон, дамы и господа, дорогие друзья, встречаем Хамдам Сабиров! Громкие аплодисменты, и мы встречаем! Таджикистан, вас не слышно. Погромче, пожалуйста. Kayfiyatlar yaxshimi? Chushtirishni naqzmi Tojikiston? Kayfiyatlar zo'rmi? Sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Tojikiston gullab yashasin. Tojikiston, O'zbekiston har doim do'st bo'lib qoladi. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Hammaga yaxshi kayfiyatlar, marhamat.